дар вилояти Суғд наздик 10 рӯз мешавад ки ба тақсим намудани тухмии кирмак оғоз карданд. ҳоло масъулини ҷамоат ва хоҷагиҳои шаҳраку деҳот ба тақсимоти тухмии кирмак машғул мебошанд. дар ҷамоати ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров имсол 50 хоҷагӣ кирмак гирифтанд ки он наздики 100 қутиро ташкил медиҳад. тақсимоти кирмак бошад ба хоҷагиҳо то охири ҳафтаи ҷорӣ пурра ба итмом мерасад. Вилоятда дуюм ҷо тухми кирмака тайёр кардем. O'hdahamonda hozir akun mana 90 quti 100 quti بود kamtar taqsim nakirgim on hamini taqsim kadosim ta hame hafta mot va taqsimot ba oxir rasandonmo dar kor. Oilaи Солиевҳо дар ҷамоати деҳоти Ғозиён яке аз оилаҳои пешсаф дар нигоҳубини кирмак маҳсуб мешаванд. ин оила беш аз 3 сол мешавад ки ба кирмакпарварӣ машғуланд. имсол онҳо 2 оила 17 қути кирмак гирифтанд. сарвари оила Тоҷинисо Солиеви 64 сола мегӯяд ки кирмаки гирифтаашон дар марҳилаи дуюми парвариш қарор дорад. азбаски кирмак ҳоло хурд аст, барги тутро реза карда медиҳанд. давоми як шабонарӯз бошад ба онҳо 3-4 маротиба барги тут додан лозим аст. Temperaturi normalde ta 20 graduse. Yarız bir 3 bor metiyim. Mene bo خوب نزدیک شد خورد خیزد یا با غنگ میکنیم. با همین دویم بار گذرد با همین تکرار میشه. 6 سالی 3-4 روز بمیخورد سعیم خوبه. ҳарорати хонае ки дар он ҷо кирмак нигоҳ дошта мешавад бояд то 25-30 дараҷа гарм бошад. зеро чӣ қадаре ки ҳарорат баланд бошад ҳосили пилла бештар мешавад. дар аввал ранги кирмак сиёҳчатоб буда то вақти пиллабанди сафеду тиллоранг мегардад. давомнокии нигоҳубини он аз 27 то 30 рӯзро дар бар мегирад. ба кирмак асосан занҳо хӯрок медиҳанд. мардон бошанд барги тутро ҷамъоварӣ мекунанд. ин шуғл асосан барои хоҷагидорони оилавӣ хуб аст, зеро меҳнати дасти ҷамъонаро талаб мекунад. холаи Тоҷинисо мегӯяд ки барои нигоҳубини кирмак фарзанд ва келину набераҳояш ёрӣ медиҳанд. вай мегӯяд ки охирҳои моҳи май бояд кирмак ба пиллабандӣ оғоз кунад. ба ҳар 1 килои пиллаи супорида шуда бошад холаи Тоҷинисо 10-15 сомонӣ маблағ мегирад. барои фоидаи хуб ба даст овардан имсол назар ба соли гузашта 2 қути зиёдтар кирмак гирифтааст. тибқи нақша бояд аз ҳар 1 қутии кирмакӣ гирифтааш 30-35 кило пилла супорад. Kozi imsal temçi, sonra kızışta konu taş kutu ve 300 kilo doğru gibi. İmsal benimçi. масъулин гуфтанд ки вазъи кирмакпарварӣ давоми 2-3 соли охир дар ҷамоати деҳоти Ғозиён хуб ба роҳ монда шудааст. зеро ҳамасола хоҷагиҳои кирмакпарварии ҷамоат сари вақт нақшаи пилласупориро 100% иҷро мекунанд. ба оилаҳои кирмакпарварии ҷамоат ба ҷуз аз маблағ инчунин барои ҳавасмандӣ орд равған ва дигар ниёзи аввалии хӯрока тағзим мегардад. Хоҷагидорҳои ҳайки 1 қути мегӯем, 1 қутиш 20 грамм мешавад. дигар хоҷагиҳои ман артел мегӯем номаша, артелова то 15 қути ҳай. масалан хонаҳои вайҳои ҳайки мананда ваям ҳайки хоҷагим ҳайки 1 қути 10 грамм то 15 қутия нигоҳубин кадосиян. ҳозир то ҷокара шурӯъ кара нигоҳубинаш беҳтарин. марҳилаи пилласупорӣ дар вилояти Суғд эҳтимол меравад ки шурӯъ аз моҳи июн оғоз гардад. 50 хоҷагии кирмакпарварии ҷамоати деҳоти Ғозиён бошад соли равон бояд тибқи нақша ба хирмани давлат 3 тонна пилла супоранд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.